از تقدیمات استودیوی تاچ پراید. Треба дигаре метан Ёки ними дили мара Ёки ними мара Ёки ними ҷони мара Тира бар дигаре метан гӯё бар ҷигаре мехазадан нигоҳ накардан ки чӣ қадар хунум рехтак дига кас мебуса лабота меоя ба ёдат ки замоне лаби ма ба давлабод э ҷонам дигаре додам туро ки ҷони ман будӣ туро яки дар ин дунё сару somoni ман будӣ сару somoni ман будӣ туро яки дар ин дунё сару somoni ман будӣ сару somoni ман будӣ гунаҳгор бугум ма хидма ё қисмати талха кида бугум дарди тира ки ранги ту бифаҳмам рӯзи ту шаб меша ба хамдай маҷбури шабат рӯз орӯзои ба мастӣ гузарондай ма мара сух ҳар сония ҳар ҷунбиши яқрабак сӯзанай дилда шаб ма ба ёда тоқа ту қучоқи ким кида мумкин аби май не мумкин не ияниқа ки ту гуфти тӯю мекунам ман нагуфтам ақибга дигаре бинам дилам дарёи хун гардад туро бо дигаре бинам дилам дарёи хун гардад илоҳо олами ишқу муҳаббат сар нагун гардад муҳаббат сар нагун гардад илоҳо олами ишқу муҳаббат сар нагун гардад муҳаббат сар нагун гардад туро бар дигаре додам туро ки ҷони ман будӣ туро яки дар ин дунё сару somoni ман будӣ сару somoni ман будӣ туро яки дар ин дунё сару somoni ман будӣ сару somoni ман будӣ ман рашк дорум не ки надорум ҳақ барои рашка лашкари ғам орзуҳои дилда сохтай ман ашкан шабача баҳори ойлата тира моҳи боғӣ ма ту дӯст медорӣ ва наметонӣ кунӣ сроғи ма ҳаёт қафаси ма ишқи ту қулфи қафасо калиди дасти ту ки места да дига даст гоҳем аст ба ёди ту гоҳем аст фарёди ту чӣ қисмата ки ту намери ва ман меём ёди ту пушаймонӣ надорад суд зи кори худ ба фарёдам пушаймонӣ надорад суд зи кори худ ба фарёдам ба дасти хеш қасди хеш туро бар дигаре додам туро бар дигаре додам ба дасти хеш қасди хеш туро бар дигаре додам туро бар дигаре додам туро бар дигаре додам туро ки ҷони ман будӣ туро яки дар ин дунё сару somoni ман будӣ сару somoni